Ассалому алайкум, подписчикои канали мо ва ҳамаи он меҳмононе ки айни ҳол ин навори моро тамошо карда истодаед. Мо дар асоси хазинаи тибби қадим як мавзӯеро мехоҳам пешниҳод кунем ки ин мавзӯъ оиди пешоб кардан дар вақти хоб мебошад. Сабаби пешоб кардан дар вақти хоб сустии мушакҳои масона аст. Ин беморӣ бештар кӯдаконеро фарогир аст ки дар мизоҷашон рутубат ғолиб аст. ҳамчунин мутаассифона дар одамони калонсол ки дар мизоҷи онҳо тари зиёд бошад низ вуҷуд дорад. Ва мо интихоб кардем ҳамагӣ 6 тавсия ки ин 6 тавсия ба тарзи алтернативӣ мебошад ва интихоб аз ҷониби шумост. Ва ҳар яки ин тавсия иншааллоҳ ки як натиҷаи хуб хоҳад дод. Якум, ҳар рӯз 5 грамм барг ё решаи хушки чоқуларо, ҳамин чоқуларо дар бисёр ҷоҳо чуқола ё шоқала низ мегӯянд, дар об ҷӯш дода он обро нӯшидан дар вақти хоб пешоб карданро ки аз сардӣ ва тарӣ бошад дафт мекунад. Дуюм, хӯрдани гӯшти заргӯш иллати дар ҳолати хоб шошиданро шифо мебахшад. Сеюм тавсия, пардаи ҷиғилдони хурусро бирён карда хӯрдан дар хоб шошиданро нест мекунад. Тавсияи чорум, омуларо кофта бо ҳамвазни он зираи сиёҳ, ман ами чорни тмине ки мегем, ва бо асал даромехта ба қадри бардошт лесида хӯрдан иллати дар вақти хоб пешоб яъне шошиданро шифо мебахшад. Панҷум тавсияи мо, гӯшти хорпӯшро намак накарда мулоим пухта хӯрдан дар вақти хоб пешоб карданро шифо мебахшад. хоҳ ин иллат дар кӯдак бошад, хоҳ дар калонсол. Шашум, сум яъне ҳамун нохуни бузро сӯхта соида 10 грамм аз он бо асал хӯрдан дар вақти хоб шошиданро нест мекунад. Мана ин тавсие ки мо пешниҳод кардем, боқӣ дар амони худованд бошед.